салом бинандагони азиз, ин барномаи назаре ба зиндагӣ аст. Хасташавии асаб омили бемориҳои дигар. вобаста ба ин имрӯз дар барнома бо мутахассисон оид ба ҳолати асабоният дар наврасон ва роҳҳои пешгириву табобати он ҳамсӯҳбат мешавем. моро пайгирӣ кунед. аз мушоҳидаву шунидаҳо бармеояд ки имрӯзҳо муносибат бо наврасон мушкил шуда истодааст. бисёрии волидон аз ин дар ташвиш мебошанд. аз ин лиҳоз мо хостем оид ба ин мавзӯъ бо мутахассисону коршиносон ҳамсӯҳбат шавем. бо кадом сабабҳо ва роҳҳои ба асабоният дучор шудани наврасонро баён намуданд. омилҳои асосии ин ташаккул ёфтани шахсияти худи наврас аввал ва дуюм ягон иллати ҷисмонӣ дорад ва ё надорад ва сеюм омил ин омили тарбия ки дар хона шурӯъ гаштааст. баъд аз синни сесолагӣ инсон ва фикру андешаю хаёлҳои худро пайдо мекунад, яъне ки шахсияти худро пайдо мекунад ва муаррифгари худ мешавад, яъне ки худашро ба ҷамъият ки нишон медиҳад ки кӣ ҳаст, чӣ ҳаст ва худашро бояд созад. ва вақте ки қаноатмандӣ ва қонегӣ дар шахсият дида намешавад, аллакай ба асабоният дучор шудаш мумкин. ва омили ҷисмонӣ бо гуфтем ки баробари тавлид шудан ягон беморӣ ҳамроҳӣ ҳаст ва ё нуқс дорад, метавонад асабоният шавад, барои ин ки нисбат ба дигарон фарқият пайдо мекунад, ки дигарон наъзан барои чӣ ман ин гуна. ва омили тарбиявӣ аз рӯи нуқтаи назарии равоншифоӣ, равоншиносӣ, ҳар он чизе ки падар модар аз худ бирун мекунад, фарзанд тақлид мекунад, нигоҳ мекунад, ёд мегирад ва унси кори падар модар мешавад. бештар дар наврасон изтиробнокӣ зиёд мешавад. аз ҷумла изтиробнокӣ гӯем вобаста ба муҳити иҳота кардаи наврас, хосатан ҷое ки оила, мактаб, муҳит, ҳамсолон, муносибатҳое ки бо инҳо мегузарад ва дигар стресси базиёд ё ки сарбории зиёд. аз ҷумла дар ин ҷо мо гуфта метавонем стресс аз куҷо рӯбарӯ шуданаш мумкин? талаботи зиёди волидайн нисбати кӯдак, нисбати наврас. ин метавонад ба ҳолати стрессе оварад, ё ин ки аз тарафи омӯзгорон, ё ин ки гӯем аз тарафи ҳамсолон талаботҳое ки имконияти наврасро мувофиқат намекунад. ва дигар вайроншавиҳои гормоналӣ ки дар ҳамин зинаи синну сол хусусияти асосӣ он аст ки бевосита ҷисми наврас мубаддал мешавад ба калонсолон. аз ҳамин синни 5 то оста то мегӯем синфи 5 то 9 синфи мубаддалшавии ивазшавии гормонҳо ки мешавад. бинобар ҳамин метавонад ин ҳам бобати ба стресс омадани кӯдак ё ки ҳолати ҳамин изтиробнокии кӯдака бедор кунад. ҳамин падар чӣ гуна роҳ гардад, писар ҳамон гуна роҳ мегардад. модар чӣ гуна муомила муошират рафтор кунад, духтар ҳамон гуна рафтор мекунад. доду фиғону ҳаракату ё ки жесте ки зан аз худ берун мекунад, дастҳояшро мебардорад ё мушт мекунад ё гуфтори беҷо мекунад, ҳатто нисбати фарзанди худаш, фарзандаш ҳамонро айнан акс мекунад ба модараш оянда. ҳама чиз меъёрашро дорад. гоҳо мешавад ки баъзе падар модарон баръакс паҳпаҳкунон фарзандонашонро тарбия мекунанд. мо дар тиб мегӯем гиперсенситивное материнство и гиперсенситивное отцовство или же гиперопека. ҳамин эҳтиёт мекунанд, аз ҳад зиёд фарзандашонро эҳтиёт мекунанд ки ин ҳам нодуруст аст. волидайн нисбати кӯдак интизориҳои зиёд доранд, вале кӯдак мегӯем анамин интизориҳоро оё карда метавонад ё буд карда метавонад, ба русӣ гӯем ба истилоҳ ожидание. ва ҳамин оварда мерасонад кӯдакро ба изтиробнокӣ ё ҳолати асабоният. ба мисоли оддӣ карда гӯем, ту ҳамин корро бояд иҷро кунӣ, аммо иқтидори
ҷисмонии кӯдак иқтидори мегӯем ақлонии кӯдак ба ҳамин оё мувофиқ аст ё вай оиди ҳамин масъала фаҳмиш дорад, инро фикр накарда талабот мегузоранд ва ин ҳам метавонад ба ҳолати асабоният оварда расонад. низоъҳои хонаводагӣ аз ҷумла ҷанҷол, хушунат ё мана мегӯем ки ҷудошавии волидайн, оилаҳои носолим ки наврас дар онҷо ба воя мерасад, ё мана мегӯем ба ҳолати таҷовуз рӯбарӯ шудани наврас, инам метавонад ҳолати асабонии наврасе бештар кунад. асабонияти давраи наврасӣ бо дору нодор бисёр вақт пайдо мешавад. рафиқи ман телефони мобилӣ дорад, вале ман надорам. вай давраи мана гӯем ки 5 сола 6 солагиш ба аллакай ин телефон ҳаст. ман аллакай неки синни 7-8 ба расидам, ама падар модари ман намегиранд. инам аллакай метавонад ин уже ноқонегида неки талаботи ман қонеъ нашуд, он хоҳишҳои ман амалӣ нашуд. он вақт аллакай ҳолати стрессӣ мешавад, ҳолати асабонӣ мешавад. ба ҳолати асабоният гирифтор шудани наврасон якчанд нишонаҳо дорад. аз рафтору гуфтор ва ба хашм омадану канораҷоӣ кардани онҳо маълум мегардад. ғашдорӣ шудааст, инҷиқ шудааст, гӯем ки табиати хира дорад, суҳбатҳои қабеҳ мекунад, гуфтуру гузориҳои беҷо мекунад, гӯем ки рагравӣ мекунад, рӯи рухсораш беихтиёрӣ ҳаракат мекунад, рухсораш беихтиёрӣ ҳаракат мекунад, китфаш беихтиёрӣ ҳаракат мекунад. дар давраи нафаскашӣ, дар вақти нафаскашӣ ҳавои кашидашро кашида сар медиҳад. мисол ҳамин алоимҳое ки шикояти бисёре мекунад ки дарди сар дорад, ё ки шикамам дард мекунад ва ман намехоҳам мактаб равам, баҳонаҷӯӣ мекунад. ҳамин алоимҳоро падар модаро дар кӯдакашон дарк мекунад ва баъд назди мо омода муроҷиат мекунанд, вале худ намедонанд ки сабаб дар чист. баъд вақте ки қатъи ҳамроҳи кӯдак мешинед, суҳбат мекунед, пурсуҷӯ мекунед, оҳиста оҳиста сабаби ҳамон омили пайдошавиро аниқ кунонда баъд муолиҷаро шурӯъ мекунед. алгар вай калон шуд, ҳамчун дӯст, масалан писарбача бошад, духтарбача бошад, ҳамчун дугона, ҳамчун хоҳар муносибат кардан, фикри вайро ҳам ба назар гирифтан, аз ҷумла ки дар ҳамин зинаи синусолӣ тағйиротҳои ҳам психологӣ, ҳам ҷисмонӣ, ҳам мегӯем ки иҷтимоӣ бо тезӣ дар авҷ аст, худро дошта наметавонад. аз ҳисоби ивазшавии гармонҳо фикре ки аввалин ба сараш меояд мегӯяд ва ин моро мегӯем ки калонсолонро камтар мегӯем ба шубҳаҳо ё ин ки камтар ба қабул накардани шахсияти мо мебиёраду мо нисбати муносибаташ феъли мо мебиёд. чӣ ба ин ман ба дасташа боло ка гавз дост, чӣ ба ин дара таққас када пӯшта бурафт ё ки овозаш. аммо мо бояд донем ки тағйирёбии овоз ин калонсолова мубаддал шудааст. қадаш бараш баъд ҳатто бозувон васеъ мешавад, кӯдак худ намефаҳмад ки дасташ боло шуда истодааст. нодоно мегӯем ки бешуурона ин чиз худ аз худ мешавад ва волидон яккаву нотакрор будани фарзанди худро бояд қабул кунанд, донанд ҳамин зинаи синну сол ки агар хуб қабул карда шавад, бе критика, бе танқид, дуруст фикра, якбор ҳамина манин тарзаш ки дида бирои майлаш ми. инҷо мо кӯдак пас нафаромадоистем, балки муносибатамои тағйир додостем. альтернативный вариант отношения мегӯянд. ҳамин роҳ ҳам метавонад низоъҳои байни ҳамдигар пастар кунад. асабонӣ метавонад ба энурез оварад. Энурез яъне ки дошта натавонистани пешоб. асабонӣ метавонад биёрад ба лакнати нутқ ва ё душвории нутқ, гуфтори нутқ. асабоният метавонад биёрад ба оқибмонии инкишофи зеҳнӣ. асабоният метавонад биёрад ба бемориҳои узвӣ, бемориҳои роҳи нафас, бемориҳои роҳи дил, ҳатто дил. кӯдак бинед чӣ хел мо оле гуфтем ки кӯдак меомӯзад. ҳамон вақте ки мо худамо ягон чизро баҳона мекунем, мисол кор намеравем, мегӯем ки имрӯз фалон ҷои ман дард дорад, айнан ҳамин гуна кӯдак ман имрӯз дарс намеравам ё баҳона мекунад ки шикамам дард мекунад.
ممکن که اون درد اساس ندارد، ممکن که اون درد حقیقی اساس دارد. برای چی؟ برای اینکه عصبانیت ما همون درد رو میتواند بیدار کند. آلات‌های تکنیکی که مثلا من حاضر موثر هستند، اونها رو به ما مانند کار ساختن. مثال عادی‌ترین یک گویم اگر تلفن موبیلی بی برنامه کار نمیکند. همه جزئیات تنی ما نیز برنامه دارد. انا من میگم اگر شما همون تلفن موبیلتون به برنامه بعد جای کنید، نقص کار میکند. اگر نه نقص کار نمیکند دکتر. چی میشه؟ گویم اگر های پیش کنیم روز به اگر قوتش سر شد، در حال حاضر 3 ساعت به ممکن به زور میرسد. معنی سریمون نیست با برنامه کار میکنه. اگر ما اینجا برنامه بعد جا کردیم، حاجتی چیزی نقص یافتن نیست. این همون برنامه بعد آهسته با آهسته ما رو خاموش میکند. هم ذهنمون رو کند میکند، هم عقلمون رو کند میکند، فکرمون رو، ادراکمون رو گم میکند، تنمون رو لاغر میکند، سوس میکند. برای اون هم ما باید اینجا فقط چیزی نقص جا کنیم. گروهی کاری ما به جماعت شهرکی پالوس شهری بستان روانه گردیده از مؤسسه تحصیلات میانه عمومی غیر دولتی نورافشانی نور دیدن نمودیم. فعالیت این مکتب شبانه روزی بوده، خوانندگان با درس‌های ایلوواگی و 3 وقت خوراک گرم تامین می باشند. در دبستان معلمان صاحب تجربه و آزموده‌کار، سرطلب و جدی و تربیتگر فعالیت می برند. تحصیل کنندگان در اینجا هم تعلیم و هم تربیه خوب می گیرند. دیرکتور مکتب معلمه حبیبه قابیلова اوید به عصبانیت نورسان و رسالت آموزگار در تربیه و تعلیم خواننده فکر و اندیشه های خود را گفت. آموزگار پیش از همه خصلت هر یک خواننده رو دانستنش در کار. ما خود پسیخولوگ هستیم. ما باید خصلت فرزند رو، خصلت خواننده رو دانیم. بعضا خواننده ها میشوند که شاید از خانه علاقه عصبانی آمدگی، معلم باید همون رو احساس کند، معلم فهمد درک کند که برای چی به عصبش ویران شده است. بعضا میشود به یگان گویا که به یگان سبب فرزند خواننده عصبانی میشود، لیکن و یگان سبب دارد و یگان اساس دارد، یگان احساسات به داده میشود، یگان شرایط اویلوی میشود، یگان گپ کاری کوچه میشود، همسینفونش که یگان گپ میشود. با وجود این آموزگار شخصی است که از همه پرطاقت‌ترین انسان، آموزگار با تحمل انسان و اول خواننده رو روحیش رو میفهمد، عصبانیش سببش معین میکند. برای همین ما رو آموزگار میگویند. باید ما همین خیلی مناسبت کنیم با فرزند، با خواننده که وای خودش رو اول آزاد حس کند، وای آزاد حس کند، بعد فکر اندیشه گفته میتوند. ما اگر سری وای بازون استیم، اگر وای گفته نمیتوند، وای میداند که اگر وای دلش رو خالی کند از معلم هم دشنام میشنود. برای همین ما با وای فرزندوار مناسبت میکنیم، دل وای رو میفهمیم. کودک دردی شکم، دردی سر نمیخواد مکتب رود. ما باید سنجش کنیم، پرسان شویم معلم چگونه معامله میکند، چگونه مناسبت میکند، او خودش رو در فضای کودکایی که همراه میخواند خودش رو یافته است نیافته است، شخصیتش رو یافته است نیافته است، موافقت نمیکند، برای همون دوباره رفتن میترسد. ببینید عامل های ترسی که وقتی از مکتب آمدن ممکن بگیم که یگان سگ حمله کرده است و اما گفته نمیتواند، از یادش برآمده است یا که فرصت چند پس خودش هم نمیداند سببش چیه، اما همون اولش به علاقه محزنی همون ترس و وهمی و به علاقه بگیم که یک تخمی کاشتگی بود. اینچنین وابسته به موضوع با اویله دادوبویفو استقامت کنندگان شهرکی پالوس تشریف آوردیم. این اویله را با اصول تربیه خاص میشناسند. مدرکلون خاندان مبارک دادوبویوا در تربیه نبیره ها به فرزندانش کمک میرساند. من نیکی کردم، نباید که وای به من بدی کند. اینه بینید که هر یک شخص نیکی کند، با خیلی جواب دادنش در که به نیکی وای نیکی کردی نباید که بدی کند. تعلیم و تربیه نسل نورس را وظیفه مهمی حسابد. کودکان را با راه‌های گوناگون ادب می‌آموزد. وقتی که به مکتب میروی، همه رفیقانت کدی، همه معلمانت کدی
саломҳои аввал худатро дариқ надошта ба онҳо саломи худро де. Баъд бо ҳамсинфона дар мактаб, дар синф бо рафтори нек бо онҳо муомила кун бачаҷонам. вақте ки кӯдак дар батни модар аст, аз ҳамун лаҳзаҳо ин бояд тарбия ёбад. чунки вақте ки модар агар дар хона ҳамеша асабонӣ бошад ё ин ки мана хӯришҳое ки мана онҳо истеъмол мекунанд, газировка мегӯем, инҳоям умуман мумкине дар ҳамон ҳолатҳо, ё ин ки мана хӯришҳое ки химикатӣ бисёр дорад дар таркибаш, ҳамонҳо ҳам ба асаби ҳамин навозод кӯдакҳо бисёр таъсир мекунад. дар давраҳои вақте ки мо мана ёш будем, хӯрдани мо фақат аз хона буд. аз кӯча мо ягон хариду фурӯши ин хел пазак-пазакҳо набуд ку худамон тушбера мепухтем, худамон ҳар хел қаннодиҳое ки мисол метавонистем мепухтем, хӯрокҳое ки мо модарамон тайёр мекарданд ҳамаш ғизои бисёр дошт. акнун мана ҳамин ҷиҳатҳо саломатии модар ба ё ин ки мин телефонҳои бисёр ёшакҳо акнун ҷавонҳо мегиранд, ҳамона истифода ки мебаранд таъсири вай аллакай ба модар, аз модар ба кӯдак таъсир мекунад. бинобар ҳамин ҳам ман мегӯям ки пештараф кӯдакҳо дида ҳозиранги кӯдакҳо бадҷаҳл шуда рафтагӣ. вақте ки модар худро саломат ҳис мекунад, ҳамеша вай хурсанд дар оила бо ҳама гуфтугӯ мекунад, таъсироти ин хеле хуб аст барои кӯдак. вақте ки дунё омад кӯдак, мо аллакай аз ҳамон шабу рӯз оғози тарбияи фарзанди худро мекунем ки бояд ки онҳо ҳамеша солим бошанд, рафтори хуби моҳо ҳамаҳо таъсир кунад. дар оила вақте ки онҳо калон шуданд, ба воя расиданд, ба мактаб, ба боғча мераанд, аллакай дар он ҷо ҳам нишонаҳои ҳамин тарбияи неки мо дар он ҷо аллакай маълум аст. манбаи асосии илму маърифат албатта ин кӯдакистон, мактаб мегӯем, локин аввал оғозаш аз хона, аз оила сар мешавад. вақте ки мо кӯдакро бо афсонаҳо машғул мекунем, ё ин ки бо ҳар хела бозиҳои бачагона, мисол онҳо бо ҳамдигар бозӣ мекунанд, ё ин ки дар хона мо чӣ хеле ки кор мекунем, онҳоро назда мо даъват мекунем, камака кӯшиш мекунем ки ҳам бача ба меҳнат одат кунад ва ҳам рафтору кирдори моро инҳо секин оҳиста оҳиста аз худ кунанд. мо дар фарзанди мо бояд як чизи хубро ҳама вақт дода истем ва вақте ки фарзанди мо фикри худро, ақидаи худро мегӯяд, мо бояд мулоим, нарм фаҳмонӣ гӯем ки бачаҷони ширин, айни ҳол ман камтар дастам банд, баъд аз фурсати чанд вақт ман ин суолотро албатта посух мегӯям. гуфта агар мо ҳамин чизро гузар кунем, он вақт кӯдаки мо ба ин беморӣ дучор намешавад. бинед чӣ гуна ки бас кун, аллакай як калима метавонад аллакай ба лакнати нутқ биёрад. баҳодии кӯдака баланд кардан кор. яъне ки бесабаб не. дуруст, бесабаб нест. ҳама чиз сабаб дорад. асабоният метавонад боиси зӯроварӣ ё ҷанҷол бошад. барои чӣ не метавонад? агар ки аз нафаре ки ҳолати кӯдака ба ҳамин чӣ овард интиқом гирифта натонист, пас ин равона карда мешавад ба нафари дигар, ба нафари сайём ва оянда мубаддал шуданаш мумкин ба қасос, ба алам, ба қасос, ба ҳолати мегӯем ки мушаввашӣ, то дами агар ки анамин талаботҳои кӯдак қонеъ нашавад, ба ҳолати депрессияам оварда расонданаш мумкин ки ин ҷавр ба ҷони худаш, ба ҳолати худаш, ба саломатии худи наврасад. вақте ки мебинанд ки ҳамин бачаҳо мобайни худ ҷангу ҷанҷол дорад, аввал рафта муаллими худро бохабар кунанд, чунки ин оқибаташ хуб нест. то ҳатто онҳо ҳамин хел асабонӣ мешаванд ки кори кардаи худро намефаҳманд. бинобар ҳамин ҳам ман мехоҳам ки ҳамаи падару модарон аввал вақте ки фарзандашонро ё набираашонро аз хона гусел мекунанд, аввал ба фарзанди худ, ба набираи худ насиҳат кунанд ки бояд ки ту ба мактаб меравӣ, аввал ту интизоми худро нигаҳ дор, ба бачаҳои бадахлоқ ҳамроҳ нашав, ту ба мактаб барои дониш омӯхтан меравӣ,
вақте ки дар мактаб диди ки бачагои бегона ё ҳамсинфони худат ягон хел ҷангу ҷанҷол доранд, албатта ту ҳамроҳ нашаву рафта ягон муаллимонро бохабар кун, шояд ки ҳамин ҳодисаҳо рӯй надиҳад. маблағи зиёде ки баъзеҳо беандеша барои бачаашон сарф мекунанд, маблағи кисагӣ метиҳанд бачаҳо ба мана тасаввур мекунем як синф 20 бача нишастааст, ҳамин 20 бачая 5таш дору 15таш дору нест ин қадарам, ё мумкин тарбияш имконият наметиҳад ки вай ба бачааш ба пули зиёдӣ диҳад, бигзор вай дору ҳаст, пули маблағи зиёд дорад, лекин барои тарбияи дурусти фарзандаш пули зиёдӣ наметиҳад. ҳамон 5% ки бачаашо пули зиёдӣ метиҳад, дигар бачае ки пул набурдааст вай ба таъссуб мекунад, вай мағоза меравад, чи бедарак мехӯрад, бадарак мехӯрад, вай худаша таъриф мекунад, пулаш таъриф мекунад, асаби дигар бача ва мерасад. ҳамон бача метавонад хонаш баравад, бо падару модараш ҷанҷол мекунад, шумо ман бо пул дода наметавонед. ҳамон оилае ки тарбияш дуруст аст, вай падару модарашро муроҷиат намекунад пул тед гуфта, лекин вай психики бачао мерасад, вай мебинад ҳампарташ пулаш бемалол истифода бурда метавонад, ин наметавонад, вай телефон дорад, ин надорад. ана ҳамин омилҳо таъсир мекунад. албатта баъзе падару модарҳо барои бачаҳошон гӯё ки вай хурсанд мешавад, пули бисёр дода мемонанд. ин ҳам як гуноҳи падару модар аст ки фарзанд бо аллакай пул худро пеши назди падару модар суханаша мегузаронад. акун ин ҳам як ҷиҳати минуси падару модар ки фарзандаша бо маблағ акун вай када меистад, таъмин када меистад. мо вақте ки мана ҷавон будем мактаба мерафтим, падару модар барои мактаб ба мо пул намедоданд. донишҷӯ будем, стипендия мегирифтиму, бо ҳамун стипендияи гифтигомои оварда дасти модару мо медодим. барои мо раҳгиро баъзан абед мани дарсотам имрӯз зиёд шавад, агар ҳамин маблағ барои ту гуфта дасти мо падару модару мо медоданд. ҳозир бошад фарзандоя ҳамчун як коргар бошами ваҳо соҳиби акун ягон касб бошами, дар кистаҳошон ҳамеша пули зиёдашон ҳаст, телефонҳои қиматашон ҳаст. мо агар 20 нафар фарзанд дошта бошем, 20 нафар волида қафои онҳо истодан, 20 хел характер ҳай. як нафар мегӯянд муаллима хуб кардед, занг задед, мо албатта инро кор мекунем, ё як нафар мегӯянд ки дина ҳамхел воқеа шудагӣ буд, бачаам ба ҳамин асабаш ба таъсир кард, узр муаллима ҷон, хай бо мебиёяд мо хатиш маслиҳат мекунем. як нафари дигар ҳама хел рӯи рост мегӯянд ки ту чӣ ҳақ дорӣ телефони бачи ман ба кордор мешӣ, ё ту чӣ ҳақ дорӣ ки бачи ман кад ҳамахел муносибат мекунӣ, ту чӣ ҳақ дорӣ ки пули киссаи бачи ман ба хоҷаинӣ мекунӣ. муаллим бояд донад ки бача чанд пул дораду дар куҷо сарф мекунад. ана ҳамин омил шуда метавонад, як бача бемалол 50 сомон сарф мекунад, як бачаи дигаре ки албатта падару модараш пулдор аст, лекин барои тарбияи дурусти фарзандаш пул наметиҳад. коршиносон сабаби асосии ба асабоният гирифтор шудани наврасонро аз истифодаи зиёди телефони мобилӣ гуфтанд. инчунин дигар сабабҳое низ мешаванд ки ба асаби кӯдак таъсир доранд. сабаби асосии асабонишавии фарзанд имрӯз телефони мобилӣ. ҳамин телефони мобилӣ 100% асаби фарзанда байрон мекунад. ки мегӯяд ки дарса аз телефон мехонад. бачанда ҳар як мактаб нақшаи таълимӣ дорад ки онро вазорат тасдиқ кардааст. тибқи нақша соат ба соат дарс мешавад. баъд аз вай дарсҳои иловагӣ. оиди агар телефони мобилӣ гап занем, ман байни сари мо дар диапазонҳои мавҷҳои алфабет ва гамма тета, яъне ки ин мавҷҳо яъне ки энергии электрикӣ аст ва телефони мобилӣ низ дар аз рӯи мавҷ кор мекунад. ман ҳама мавҷҳо ҷиҳатҳои нуқсон мекунад. албатта телефони мобилӣ дар замони мо бевай будаам намешавад, ки кори бисёр кори моро осон мекунад, аммо бар нафъи зарари мо низ ҳаст. рӯи чӣ? ана ҳамин мавҷҳо метавонанд муқобилат ба мавҷҳои маҳнисаи мо. аз ҳад бисёр телефони мобилиро истифода бурда ба бемориҳои саратонӣ оварда мерасанд. хусусан баъзеҳо тариқи телефон 3-4 соат гап мезананд ки нодуруст аст. барои ҳамин ҳам дар телефонҳо системаи баландгӯят аст.
بعد وقتی که من به زنگ میزنم مراقبت رو سیستم برگرد میکنم و گوشم با پیشی سرم نمیبرم که همون موجهای باید در موضوع من کسی کنم باشه. اگر تخمین کرده باشه وقتی شما با تلفن یکم ساعت بازی میکنید یا که کار میکنید یا در دست رو میگم عملیات رو اجرا میکنید فرصت چند تا از دستتون درد بگیرد برای که این موجها برخیمی علیزم مثل مرد نمیسنه. باز هم در تلفن های حاضر تلفن های پیشتر فقط یک فونکسیون داشته یعنی که تلفن های پیشتر فقط صحبت میکنید تمام اما تلفن های حاضر فونکسیون بپایانی دارد خصوصا که کاری اندرویدی دارد و پوتینه اینترنت زمان همین گونه شد که من عامل بسیاری وقت پیداشوی حسابانی این اینفرماسیون ارزیابی من همه چیز گنجایش دارد همین بانکی یک لیتر آب 1 لیتر آب نیست خلاص 2 لیتر جا نمیشه برای همین ما هم معیار داریم معیار اینفرماسیون که وارد میشه. پدر و مادر برای فرزند تلفن‌های قیمت‌بها ندهند گرفته. یکم سببی همین اساسی از همین تلفن سر میشه چون که همین تلفنی که گفت بچه‌ها علاقه غیر از هم تو گفت و شنید اونها دیگر کانال‌ها گذاشته برفته همونهایی می‌بیند اینها که چخیل بچه‌ها آدابی بد دارد چخیل خلقی بد دارد همونهای اینها دیده ایستاده همین مناسبت‌های همون تلفن‌انگی دیده ایستاده آروی همون عمل میکنند به فکر من یا اینکه در خانه پدر و مادر اهل نیستند اونها زندگیشون شیرین نیست یا اینکه مرد همیشه مست خانه میبیاد عصبی مادر ویران کودک ویران شاید که این هم تاثیر خود را رساند برای فرزند و با همین حالت ها مکتب که میرود قصاص خود را از رفیقانش میگیرد فکر من اگر در عائله همیشه رفتاری خوب باشد کردار و نیکوهای خوب باشد پدر و مادر اهل عائله زندگیشان خوب باشد اگر به فکر من اصلا کودک یگان خیلی عصبانی نشود میفهمم اینفرماسیون هستن که مثلا ما رولیک ها رو تماشا میکنیم رولیک هایی که ما میخندونن از این رولیک ها نیز یک بهره میگیریم لیکن از سبب مایده بودنی همون اکرانی تلفن ما تلفن را از حد بر زیاد که نزدیک می‌داریم که شعاع نور که از خود خارج میکند به چشمان ما ضرر دارد. برای چی؟ برای که ما با گویم که یک نپریژنی با دقت نگاه میکنیم یعنی که ما چشم ما آرام نمیستد یک ساعت ها نگاه میکنیم گاه که این نادرست است. برای همین هم معیار درستی استفاده برای تلفن موبیل را ما هر کس باید دانیم خصوصا برای کودکان ما تا سن 16 سالگی عموما تلفن موبیل را توصیه نمیدهیم. والدین عزیز از شما احترامانه خواهش میکنم که یکمین درجه از دست فرزندانتون تلفن موبیلی رو گیرید. من میفهمم امروز زمان نوتنج میگن و تو مکتب رفتن خواطر میشد خیلی دوره سویتی مکتب تلفن نبود هیچ گام نبود دوره سویتی هم همین خشلوقش به نزدیکی خانهش به مکتب بود امروز اکنون انتخاب وسیع شده است پدر و مادر در کجای خواهند فرزندانشون رو میخوانند خانهشون اینجا باشد و 25 کیلومتر 50 کیلومتر مکتب میبرند درست این انتخاب آنهاست کجا خواهند میخوانند این البته بهترین برای همون در راه ما به فرزندان ما خواطر میشیم میشود که تلفنی نوکی گیرانتیم با اینترنت قش نباشد بچه به همون تلفن هوس پیدا نکند تنها از کجا قرار داشتنش کی به مکتب رسیدنش کی به خانه رسیدنش پدر و مادر به خبر تیاد بس امروز پدر و مادر مهاجرتی مهنتی به من بچم که اینترنت که گام میزنم مرحمت مکتب اینترنت دارد مکتب میتواند تلفنش تیاد پدر و مادرش که گپ زنند این از پدر و مادر وابسته هنگام درس پدر و مادر به فرزندش زنگ میزند خودتون اندیشه کنید یکم گناهتون شما بچه به تلفن داده ماندید هنگام درس پدر و مادر باید داند که پروسس درس به ممکن نیست فرمایش وزیر معارف است امضا کردگی تلفن مکتب ممکن نیست با وجود این شما خواطر شدید تلفن دادید باز هنگام درس زنگ میزنند همین خیلی گپام ضرور بود نخود که از تربیت فرزند ضرورتر پدر و مادر به گپ باشد دیگر هم وای کودک یگان مسئله پدر و مادر حل کردن نمیتواند
метавонад вай муаллим ба занг занад гояд ки ҳангоми танаффус баъд ман ба фарзандантон мерасонам ин гапа. Агар падару модар аз дасти бачашон телефона гиранд, ман боварии комил дорам ки ҳамаи омӯзгороне ки имрӯз маро тамошо мекунанд гӯш мекунанд 100% бо ман розӣ мешаванд ки мо бояд якум дараҷа аз дасти фарзанд телефона гирем. ҳамон роҳи дур метавонад нокит яд, боз ҳамонам биёрад ба дасти омӯзгораш спорад. аксар вақт мо кӯшиш мекунем кӯдакро тарбия намоем, лекин фикр намекунем ки тарбия аз худи волидайн аст. зеро чун дар оила назди ӯ телефоната гир ё ба сар кун мегӯяду худ дар телефон мешинед, ин намуна мешавад? ин намешавад, чун кӯдак мегӯяд худашон дар телефон нишастаанду мана гир мегӯянд. бинобар ҳамин аввал намуна бояд калонсоло бошанд. ин дигар намудӣ мегӯем ҳамин тарзи муносибат ва дигар қабули шахсияти наврас. яъне дигар вай кӯдак нест, аллакай вай калон шуд ва ҳамин яке аз хусусиятҳои асабонияти кӯдакам ман калон шудам, ба ман чун калонсол муносибат кунед. ман ҳам бештар ҳамин бо дағалиҳо аз чӣ сар мезанад, масалан калонсолон вақте ки суҳбат карда меистанду кӯдак наврас медарояд, мо хомӯш мешавем. инҷо аллакай аз тарафи наврас мегӯем ки ҳолаташ тағйир меёбад. ягон сирри махфӣ доштиянд ки мана қабул накардостанд. яъне дар инҷо мавқеи кӯдак мегӯем ки кӯдак мехоҳад мавқеаша нишон диҳад. ба асабоният дучор шудани наврас як масъалаи ҷиддӣ равонӣ ва иҷтимоист ки метавонад ба рушди шахсият, муносибатҳои оилавӣ ва ояндаи ӯ таъсири манфӣ расонад. албатта муҳити оила, муносибати падару модар беасар намемонад. талаботи падар модар барзиёдки аст. агар худашон дар давраи кӯдакиашон ҳамин омилро аз падар модарашон дидаги бошанду сахтгириро дида бошанд, агар аз фарзанди худ ҳар рӯз баҳои нағзро талаб мекунанд, ё ки муомилаи гӯем ки ту бояд ин хел ин гуна шавӣ, ту бояд намуна шавӣ, ту бояд ин хел шавӣ, ту бояд ин хел шинӣ, бояд ин хел хӯрӣ, бояд он хел кунӣ. гӯё ки ёрдам кардани мехоҳанду ташаккул кардани шахсияти ӯро мехоҳанду, лекин ба пайроҳаи худ тела мекунанду шахсияти худи ҳамон кӯдакро хомӯш мекунанд. барои ҳамин ҳам ин ҷиҳатҳо низ нодуруст. барои ҳамин мо аввал шахсиятро мегӯем, баъд ҷисмониятро мегӯем, баъд аз он гӯем ки омилҳои тарбиявиро мегӯем. фарзанд азиз, одобаш аз вай азиз. мо бояд аввал тарбия кунем, баъд таълим диҳем. тарбия бояд дар ҷои аввал истад. баъзан волидайнҳо ба хотири он ки фарзанданшон ба мактаби мо биёранд, аз ман махсус мепурсанд ки мактаби шумо ва таълиму тарбия чӣ хебароҳ монда шудааст. ман мегӯям ки мо аввал тарбия мекунем, баъд таълим. баъзе категорияи падару модаро хурсанд мешаванд. ман аз шумо ҳаминро шуниданӣ мехостам. баъзеҳо мегӯянд ки мо тарбиямо бачаҳои тарбия кам метонем, шумо таълим тед, шумо таълиматон надонед. аллакай мо аз ҳаме мефаҳмем ки сари дастурхони ваё суҳбат дар бораи таънаи муаллим. кани бинам чи муаллим чӣ кор мекунад, кани муаллимата бинам чи чӣ кор карда метавонад. вақте ки падару модар нисбати муаллиму мактаб нафрат пайдо мекунад, аз вай фарзанди хуб намебарояд. мо ваёя дуруст тарбия карда наметонем. якум фардияти кӯдакро ба назар гирифтан, яккаву такрорнашаванда будани онро аз ҷониби калонсолон, волидайн, омӯзгорон қабул кардан. дуюм, пеш аз ҳама муроҷиат кардан ба шахсияти вай, на ба рафтораш, балки ба шахсияташ. одатан мо мегӯем ки ту ин хел, ту вай хел, аммо инҷо мо рафтораша ба назар гирифта истодаем. ба назарам чунки вақте ки ту мегӯед, инҷа шахсията мавқеаш меистад. агар ту худат нағз, лекин ҳамин рафторат дурустми, мо фикр ба водор мекунем. бинобар ҳамин омезиш наёфтани рафтор бо шахсият хуб мешуд. дуруст, худат беҳтар, худат нағз, лекин ҳамин рафторат бо чӣ хел баҳо метӣ? оё дуруст аст ки ман ҳамин рафторро кунам, ту чӣ хел мепиндорӣ? мо ҳамеша кӯшиш кунем ки фарзандамон ҳар як суханҳои амалҳои моро бо диққат гӯш кунанд, фаҳманд. мо фаҳмонда диҳем инҳова ки чӣ хел рафтор одамро бероҳа мекунад, чӣ хел рафтор инсонро бо маърифат мекунад.
мо ҳамина фаҳмонда донистана мо дар кор барои кӯдако барои наврасон. Агар падару модар аз хона фарзанди худро хуб тарбия диҳанд, онҳо лоиқи ягон хел психологҳо нестанд. Чунки аввалин тарбия аз хона, пас мактаб, кӯдакистон. Онҳоро тарбия намудан ин падару модару очи бобо, оила. чунки шаклҳои тарбия дар оила гуногун шуда истодааст. калонсолони хонавода дигаргуна металабанд. аз онҳо як зарра пасто фарзанди ман чӣ хел хоҳам тарбия мекунам, ман хӯрондосиям, ман пӯшондосиям, ман коркадосиям, чӣ хел хоҳам тарбия мекунам. бинобар ҳамин тарбия ки гуногун мешавад, наврас ҳам қабули кадом тараф ба вай писандтару мувофиқтар аст, ҳамона қабул мекунад. бинобар ҳамин гуногун тарбия ёфтан аз шаклҳои тарбия дар хонавода вобаста аст. аксарият ҳолатҳоба мо мактаба навраса писондосем ба хотири мо омӯзгоро мепартоем. охи як омӯзгор бо 6 соати дарсиш тамоми рӯзи кӯдака мегӯем ки таъмин кардан наметавонад. вай таълим мегирад дар онҷо, на фақат тарбия. мо бо ҳамин як маблағ додану як ҳамон мактаба равона кардан талаботи зиёда ниҳоди омӯзгорро мегузорем, ин ҳам метавонад мегӯем ки муносибатҳои байни калонсолои наврас чанд кунада вайрон созад. фарзандро дар синни 7 солагӣ ба мактаб мебиёранд. 7 сол аллакай вай ба таълим додиянд, аллакай вай ба тарбия додиянд, аллакай вай ба муҳити атрофа фаҳмонидиянд. вақте ки дар оила ҳамдигарфаҳмӣ нест, фарзанд ҳамонро дида тарбия мегирад. бинобар ҳамин ҳам мебиёяд байни коллективи омӯзгорону хонандагону ҳамсинфонаш кадиам муросо карда наметавонад, чунки асаби вай аллакай кӯдакиш хароб шудагӣ. лекин баъзе муҳит ба баъзе ҳолат ба муҳит, баъзе ҳолат ба кӯча, баъзе ҳолат ба муассиса. ман намегӯям ки ин муассисаи таълимӣ 100% маълиму таълиму тарбия дуруст метиҳанд, оила вай ҳамин нодурустӣ дар ҳама ҷо аст. бекор намешавад. албатта ҳам мо кор бимерим, бе маошу бе захираи хонадон мо ҳаёта пеш бурда наметонем. локин аввал мо хоҳ пагоҳи рӯзӣ, хоҳ пеш аз хоб албатта бо фарзандо ҳам суҳбат шавем. мо ҳар як варақҳое ки онҳо рӯзномаи худро ҳар рӯзаша ҳар рӯз гуром мебиён баҳоҳо бохабар шуда истем. ҳамина мо якта аллакай маълумот метад ки фарзанди мо чӣ хел роҳ ба даромадагӣ. муаллим авай тараф, ин тараф падару модар, мо албатта медонем ки фарзанди мо чӣ хел пешравӣ дорад, чӣ хел рафторҳои нек дорад. бо ҳаминҳо мо албатта шинос ки шудем, ана дар ҳамон вақт фарзандони мо ҳеҷ гоҳ аз дониш ҳам дур намешаванд, аз рафтору одоби хуб ҳам пас намемонанд. дар ҳолати муассиса бо оила ҳамкории зич кардан, мо метавонем ба ҳамин дастовардҳо ноил шавем. бача беҳуда асабонӣ нашавад, муаллимам дуруст қабул кунад, падару модарам дуруст қабул кунад, бача тарбияи дуруст дода накор, баъд таълим дода мешавад. агар тарбияш нодуруст бошад, таълими дуруст дода намешад. вай ҳамин хел бояд ба кӯдак муносибат кунем ки вай ошкору дилаша кушода тонад. боварии фарзанд ба боварии кӯдак ба аввал даромадан дар кор. вай зулму сахтгирӣ кади намешад. имрӯз бача ҳар давру замон биям аввал дили бача ёфтан дар кор. вақте ки дили бача ёфтед, вай худаш аввал давида назди шумо мебиёяд, медонад ки шумо вай гапиша гӯш мекунед, ягон илоҷу чораша меёбед, маслиҳат мекунед. асабоният дар наврасон як падидаи маъмул ва табиӣ аст, ки бар асари тағйироти равонӣ, ҷисмонӣ ва иҷтимоӣ дар ин марҳилаи ҳассосӣ рушд ба вуҷуд меояд. барои коҳиш додани асабоният муҳим аст ки волидайн ва омӯзгорон муҳити пурмуҳаббат ва дастгиркунанда фароҳам оранд, бо наврас муоширати боз ва боварибахш дошта бошанд, эҳсосоти ӯро қабул кунанд ва дар ҳолатҳои зарурӣ аз мутахассисон кӯмак гиранд. асабоният на танҳо мушкили калонсолон, балки бо сабабҳои гуногун наврасон низ гирифтор мешаванд.
пас вазифаи ашхоси бузург чӣ дар оилаву чӣ дар ҷомеа ҳифзи саломатии фарзандон мебошад. ин буд барномаи имрӯзаи назаре ба зиндагӣ ки манзури шумоён гардид. хоҳони он ҳастем ки назари ҳар як шахс дар зиндагӣ гуворову созанда бошад. назари хайрхоҳи худро ба наҷобат ва зебогии зиндагӣ дӯзед. хайр.